Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як хонаро мекунем, ки ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди бозори Саховатда, аниқтараш Фирдавсӣ 29, квартираи 64. Панҷхонага мебошад бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои советӣ. Марҳамат навора то охира тамошо кунед. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра. Боз хотиррасон мекунем, ки хона балкони калон дорад. Ва панҷум ҳуҷра, бародаро. ин дута дар, бародаро, дари ваннаву ҳоҷатхона алоҳида мебошад. аз ҷиҳати ҷош агар гирем, бародаро, ҷош нағзай, мактабо, садико дар назди хона, бозори Саховат ҳам дар назди хона мебошад. Свет, об ҳамавақта ҳаст, транспорт қатъиам ягон проблема нест. як бори дигар маълумоти хонаро такрор мекунем. Панҷхонага бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. Нархаш бошад $58,000, савдоам мешавад, бародаро, ба сомонӣ 660,000 сомонӣ ё ин ки 4,260,000 рубли русӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран 886 005 863. ватсапам дорам. Марҳамат навора то охира тамошо кунед. Мо боша хайру хуш мекунем, бародаро. То боздид.